салом дӯстони азиз, борҳои қиматбаҳое доред ки мехоҳед ба Тоҷикистон равон кунед, вале аз пай ҷустуҷӯи ширкатҳои боваринок ҳастед. мо баҳри шумо ширкатеро тавсия медиҳем ки ҳам боваринок аст ва ҳам солҳои тӯлонист дар хизмати мардум аст. бародарони гиромӣ, барои равон кардани бор заҳмати зиёд намекашед. Танҳо ба рақамҳои болои экран буда ба акай далер занг мезанед ва онҳо омада борҳои шуморо аз ҷои зистатон мегиранд. бо хости худо борҳои шуморо ба Тоҷикистон оварда ба шаҳрҳои Кӯлоб, ноҳияи Муъминавод, Ховалинг, Балҷувон, Темурмалик, Кангурт, Ҳамадонӣ, ноҳияи Восе ва дигар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон тақсим мекунанд. барои маълумоти бештар метавонед ба рақамҳои болои экран буда занг занед. маълумоти бештарро аз худи акаи далер гиред. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. бародарони гиромӣ, вақте ки аз дохили деҳаи Кангурт мегузаштем, хостем каме ҳам бошад баҳри хурсандии шумо деҳаи Кангуртро ба навор гирем. камтар ба навор гирифтем. бародарони гиромӣ, агар хоҳиш бошад, бо дархосто бошад бародароне ки каналро дастгирӣ кунед. бародароне ки нав канали моро бинанд, ҳатман дар канал обуна шавед. дӯстони гиромӣ, дар навор лайк гузоред ва наворро паҳн кунед, то ки бинандаи канали мо зиёдтар шавад. агар дархостҳо зиёдтар шавад, боз дафъаҳои оянда дӯстони гиромӣ боз настар камера карда пешкаши шумо мегардонем. ташаккури зиёд ки моро дастгирӣ менамоед. دوستان گرامی، اینجا دهه کانگورت. باز ما یک کم بیش کامرا میکنیم میگذاریم. انشالله اگر با درخواست شود یکم دفعه دیگه همیم با حضور کامرا میکنیم.
جوازه بگیره öyle. طرفه Burası Balcıvan. bu tarafa o yüzden bayağı daha uzun ama Ana mesela ta okuyan şey rahayda. talbu şeysi Kutal da o. Burada mı Balcıvan ama peşin niva mera. peşi niva جدا میرم شکلشی کمیسانم برای اون شیرین باید شما کجا برم؟ Dedim lütfen. اونجا؟ اون کجا کشیده باشه Aynen dedim. نه کنم طرف بالجوان نیست برای بالجوان اینا داخل جماعت کنگر داریم کنگر
дӯстони азиз, агар тавониста бошем хотири шуморо камакак шод гардонида, пас ба хотири заҳматҳои мо дастгирии канали моро аз хотир набароред. ба канали мо обуна шавед, дар наво лайк гузоред ва зангулаи каналро пахш кунед, то ки аввалин шуда наворҳои моро тамошо кунед. дар оянда наворҳои беҳтару беҳтара пешкаши шумо мегардонем.